яке аз намояндагони паррандагон шутурмурғ. Дар шутурмурғ андозаи чашм аз андозаи майнии сар калонтар аст. дар маҷмӯъ чашмони шутурмурғ нисбат ба чашмони дигар ҳайвонҳои мавҷудии сайёра бузургтар мебошанд. аммо ин тааҷҷубовар нест, зеро шутурмурғ бузургтарин парранда дар ҷаҳон аст. баландии миёнии ин ҷонвар ба 1,7-2 метр мерасад, дар ҳоле ки вазни бадан аз 70 то 140 килограмм мешавад. илова бар ин бузургиҳо, шутурмурғ як қатор рекордҳои дигаре дар олами ҳайвонот низ дорад. ин паррандаҳо дар синфи болдорон босуръаттаринанд ва аз ҳама тавонон низ ҳастанд. барои мағлуб кардани шоҳи ҳайвонот яъне шер танҳо як зарбаи ҳадафмандонаи пои шутурмурғ басанда аст. дар бораи шутурмурғҳо сухан гуфтану аз тухми онҳо нагуфтан хуб нест, зеро тухми шутурмурғ аз калонтарин тухмҳои паррандагон аст. аз ҷиҳати таносуб тухми шутурмурғ бузург нест, зеро дар муқоиса ба бузургии худаш он миёна аст. дар охир мегӯянд ки ин паррандагон ҳангоми хавф сари худро дар рег пинҳон мекунанд. дуруст нест, ин як афсона аст. дар асл шутурмурғҳо сари худро ба замин мегузоранд ва тани худро дар ҳолати ноҷунбон қарор медиҳанд. аз канор чунин ба назар менамояд ки калла дар кум андохта шудааст. оё шумо медонед ки ин парранда дандон надорад? умуман ҳамаи ғизоҳоро фурӯ мебарад ва барои ҳазми хӯрок сангрезаҳои махсус мехӯрад. сангҳо ғизоро мустақиман дар меъда пора мекунанд.